таи чанд рӯзи охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ зӯроварии хуштомад нисбати келини хонадон сару садоҳои зиёдеро ба миён овард. тибқи сарчашмаҳо кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати навори мазкур чораҷӯӣ намудааст. ҳодисаи мазкур дар шаҳри Исфара ба вуқӯъ пайвандааст. дар навор гӯё хуштомад келини хонадонро бо ҳар роҳу васила ҷазо медодааст. гуфта мешавад ки келини хонадон нонро пинҳона аз хуштомад истеъмол мекардааст. Розкажи худам. Манам яна мен бурдан экспер алабаш ана мохишкасти. Худам ҷунда. гуфтан ба маврид аст ки навори мазкур аз ҷониби корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ зери танқиди шадид гирифта шуд. аксарият аз муносибати пасти хуштомад дар шаҳр менавиштанд. тақдири ин келини ҷавонро баъзан нафарон бо гиря нақл ва пуштибонӣ намуданд. дил махӯр, ранҷ макаш хоҳари зебом. ту болотар аз ҳамаи ин зиндагӣ ҳастӣ. пеши ин гуна ноодамҳо барои буридаи ноне сар хам накун. сар боло кун. пеши инҳо барои буридаи ноне бо тарс ҳарф назан хоҳари зебом. ту арзиши тамоми хушбахтиҳоро дорӣ. ту бояд бихандиву бо беҳтарин шароит канори шавҳар ва фарзандонат зиндагӣ кунӣ. омили асосии зӯровариро равоншиносон дар ҷаҳолату маърифати пасти хуштомани золим, косташавии арзиши оила, аз надонистани фарҳанги истифодабари телефони мобиле, риоя накардани оддитарин одоби муошират ва эҳтироми аъзои оила дар байни бархе аз оилаҳо баён доштанд. равоншиносон мегӯянд ки барои ислоҳи зӯроварӣ на танҳо рӯзу моҳ, балки солҳо лозим аст ки муҳит дар оила дигар карда шавад. гарчанде ки дар ин самт аз ҷониби мақомотҳои дахлдор чораҷӯӣ гардида шуда бошад ҳам ҳанӯз масъалаи мазкур доғи рӯз аст. равоншиносон яке аз сабабҳои асосии зӯровариро дар бекас ё бекор будани занҳо метонанд. ҳукумати корбозанон, дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ онҳо кӯшиш мекунанд ки дар байни духтарон кор кунанд то ки онҳо соҳиб маълумот гарданд. побанди иқтисодӣ хеле бад аст, чунки дар вақти побанди иқтисодӣ будан таъна кардан, пас задан, иборат соф кардан яку якбора инсон коҳиш меёбад, гарчанде ки вай дар хона бисёр вазифаҳоро иҷро мекунад. ҳоло дар шаҳри хуҷанд утоқи машварат барои зӯроварон фаъолият мебарад. дар ин утоқ ду нафар, яке равоншинос ва дигаре ҳуқуқшинос кор мекунанд. онҳо ба ҷабрдидагони худнафарони хушуна дида кӯмаки равониву ҳуқуқӣ мерасонанд. муҳаррам раҳимова равоншинос мегӯяд ки роҳҳои ҷарима бастан дигар зӯровариро кам намекунад. пас чӣ бояд кард? ба фикри ман ҷазо не корбарӣ карда шавад. ҷазо додан бо хашмро бедор мекунад, бо қисос, бадбинӣ, нафратро бедор мекунад. то инсон ҳамон вазъиятро аз сар нагузарону дарк намекунад. насиҳат, васият, гӯем онро мисол овардан ин методҳо кор намекунад ҳозир. ин методҳое мебошанд ки яъне шахс дарк мекунад, леки қабул намекунад ё ки дар амал истифода намебарад. аввал сарчашмаи ҳаминро омӯхта накун. аз чӣ сабаб ҳамин ҳолатҳо мешавад? оё саломатӣ соз аст ё не? чунки дар шахсият агар вайроншавии ҳолатҳои психикӣ бошад ё ки аломатҳои патологӣ бошад, он албатта муолиҷаи духтурро талаб мекунад. давоми соли равон дар ҳудуди вилояти Суғд 647 хонавода оилаҳои ноустувор ба қайд гирифта шуда, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20 оила кам арзёбӣ мешавад. бо ин оилаҳо бошад 3279 маротиба суҳбатҳо гузаронида шудааст. аз ҷониби занҳо нисбат ба мардҳо 1355 нафар шикоят намуданд. баръакси он бошад 161 шикоят нисбати занҳо аз ҷониби мардҳо ба қайд гирифта шудааст. ин рақамҳо водор мекунад ки дар вилоят масъалаи зӯроварӣ дар хонаводагӣ хеле масъалаи мубрам актуалӣ мебошад, зеро ки мо бояд ҳамин механизмҳои коркарди ҳамин бартараф кардани ҳамин зӯровариро бояд ки чуқуртар омӯхта ҳаминро дар дараҷаи қонунгузорӣ кор карда баромадани мо лозим аст. чунки ин оморҳо ба ғайр аз омор будан ҳамаи ин ҳар як оила ба ғайр аз одамои калонсоле ки
дар охир мумкин ба ҷудо шавед, лекин дар ҳар иола бо кӯдакҳо ҳастанд. бояд гуфт ки нисбати хуштомани қаҳрамони навори мо аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд тибқи моддаи 93 илова 1 кодекси ҳуқуқвайронкунӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шудааст. дар мотаби мазкур омадааст барои раёя накардани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, яъне содир намудани кирдори қасдонаи дорои хусусияти ҷисмонии рӯҳӣ ё иқтисодӣ ё таҳдиди содир намудани онҳо дар муносибатҳои оилавӣ, агар ин кирдор боиси поймол шудани ҳуқуқ ва озодиҳои аъзои оила гардед, ҳангоми набудани аломатҳои ҷиноят ба шахсони воқеӣ ба андозаи аз 2 то 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии Хабар.